салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТГ. Алба ҳам тарки даста карданашро эълон кард. Муносибат байни роҳбарияти Барса ва Жюл Кунде бад шуда истодааст. Кристенсен талабгорони нав пайдо кардааст. ҷароҳати навбатӣ Педриро аз майдон дур сохт. Ин ва дигар хабарҳои дастаи Барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо пешкаш мекунем. Лутфан обуна шавед ва лайк зери ин навор гузоштанро фаромӯш насозед. Агар аллакай карда бошед, пас шурӯъ мекунем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. бозиҳои Барселона баъди расман қаҳрамон гаштани даста нобарор гузашта истодааст. Барса ду бозии охир натавонист ки бар рақибони хеш дастболо шавад. Сармураббии даста Хави дар ҷобаҷогузории бозингарон низ риск кардан намехоҳад ва онҳое ки дар захира буданд, дар охири мавсим ба онҳо вақти бештари бозӣ дода истодаанд. мо дар бозии муқобили Валидолид шоҳид шудаем ки Педри дар рӯйхати бозингарон нест. ин бесабаб набуд, зеро нимҳимоятгари ҷавони даста нороҳатӣ дар мушакҳои пои худ эҳсос намуда истодааст. гуфта мешавад ки дар Барселона риск кардан намехоҳанд ва ба ҳамин ташхис Педри то охири мавсим дигар ба майдон нахоҳад баромад. ин ҷароҳатро Педри аллакай моҳи феврал гирифта буд. моҳи апрел ва май ӯ ба бозиҳои даста ҳамроҳ шуд, вале то ҳол нороҳатӣ ӯро дар вақти ҳунарнамоияш ҳамраҳӣ мекунанд. ин ҷароҳати чандон ҷиддие нест, вале чӣ хеле ки расонаҳо менависанд, баъди расман қаҳрамон гаштани даста ҳайати мураббиён намехоҳанд ба риск дода шаванд. худи Педри хоҳиши бозӣ кардан муқобили Малёрка рӯзи 28 май аст, вале ба назар чунин мерасад ки ин чиз амалӣ намешавад. бозӣ бо Селтаро ҳам футболбоз аз даст медиҳад. истироҳат ва ба пуррагӣ шифо ёфтан ҳам ба фоидаи даста мешавад ва ҳам ба фоидаи худи Педри. Интер ба пурра сохтани ҳайати худ талош дорад ва чашм ба бозингарони Барселона андохтааст. дастаи итолиёвӣ мехоҳад ки ҳимоятгари Барселона Кристенсенро харидорӣ кунад. каталониҳо вариантеро камтар аз 70 миллион евро баррасӣ нахоҳанд кард. ин мавзӯъро инсайдерону журналистони варзишӣ ҳам ишора карда истодаанд. дар умум Кристенсен кори калонеро дар сафи Барселона анҷом дод ва бешубҳа даста намехоҳад ки ӯро раҳо кунад. дастаҳои зиёд ба бозии ӯ назар карда ба ӯ чашм андохтаанд ва сабаби асосияш бошад ин вазъи иқтисодии Барселона мебошад. аз Италия якчанд бошгоҳҳо талош доранд Андреасро ба ҳайаташон ҷалб кунанд ва дар қатори онҳо Интер дар садри рӯйхат аст. новобаста аз чӣ хостани Интер, фикр намекунам ки Барселона ин бозингари худро ба осонӣ раҳо кунад. ҳолат танҳо дар сурате тағйир меёбад ки агар пешниҳоди кардашуда аз 70 миллион евро болотар бошад, чунки Кристенсен бозингари нест ки Барса айни ҳол хустори ҷудошавӣ бо ӯро дошта бошад. рӯйдодҳои охир дар утоқи либосибазкунии даста бозингарони Барселонаро то ҷое нороҳат кардааст. гап сари ҳимоятгари даста Жюл Кунде меравад. аъзоёни бошгоҳ дар мекунанд ки муносибат байни роҳбарият ва худи футболбоз то рафт тезу тун шуда истодааст ва аксарият аз ҳавобаландии Кунде ба хашм омаданд. бозингар набояд фаромӯш кунад ки касе ивазнашаванда нест. Жерар Ромеро хабар медиҳад ки ба ками 4 дастаи англисӣ ба ҳимоятгар диққат дода истодаанд ва онҳо бошад Манчестер Сити, Юнайтед, Арсенал ва Челси мебошанд. қаблан хабар дода шуда буд ки Жюл Кунде аз бозӣ дар канори рости майдон норозӣ аст, чунки ӯ бозӣ дар маркази хати ҳимояро писанд дорад. маҳз бо ҳамин сабаб Кунде қаблан пешниҳоди Челсиро рад карда буд, чунки Томас Тухел он вақт ҳамин нақшаро дошт. ҳимоятгари фаронсавии Барселона бовар надорад ки ҳолат беҳтар мешавад ва аз даста хоҳиш дорад ки пешниҳод оиди ӯро баррасӣ кунанд. Кунде ба Хави ва даста аз рафтани худ рӯйрост нагуфтааст, балки талаб дорад ки масъалаи ӯро баррасӣ кунанд. Барселона бошад нархи ҳимоятгари худро 80 миллион евро гузоштааст ва омодаи қабули пешниҳод атрофи ин маблағ мебошад. акнун расман Барселона ва Жорди Алба бо розигии тарафайн қарордоди ҳамкории хешро қатъ мекунанд. Барселона расман изҳори миннатдории худро ба Алба барои ҳама талошу заҳматҳояш дар рушди Барселона ва барои ба даст овардани ҷомҳо баён мекунад. даста ба футболбози худ дар фаъолияти ояндааш барор хонд ва қайд низ намуд ки Барселона
ҳамеша хонаи жорди мемонад. ҳайати барселона оиди қарори Алба хабар надоштанд ва тарки даста кардани Алба ба хотири кӯмак кардан ба вазъи иқтисодии даста мебошад. Фабрицио Романо илова мекунад ки Алба аз қисми боқимондаи маоши худ даст мекашад. То ин дам Алба оиди ояндаи худ бо дигар дастаҳо гуфтушунид накардааст. ҳимоятгари бо маҳорати Барселона Жорди Алба дар ҳайати дастаи каталонӣ 458 бозӣ гузаронида 19 гол ва 91 партофти натиҷабахшро ба номаш сабт кардааст. Ташаккур барои саҳми калон Алба. ба ту барорхоне. ба ҳамин навори имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. обуна шавед дӯстон ва дар ҷараёни хабарҳои топи дастаи Барселона бимонед.